дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суғ бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Маҳз барномаи дурахшон имрӯз дар вилояти Суғд, махсусан шаҳри Хуҷанд, барои муаррифии истеъдодҳо аз телевизиони вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон барои муаррифии истеъдодҳо машғул аст. Ва имрӯз ба барномаи дурахшон албатта шумораи иштирокчиён аз тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон муроҷиат мекунанд ва мо онҳоро навбат ба навбат манзури шумо медорем. Ва ин ҳафта низ баҳри болидахотири ҳар кадоми шумо як нафар ҷавони муваффақро аз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе даъват кардем ки имрӯз гарчанд ҷавон бошад ҳам ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст ва ҳамчунин корманди Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Биёд мо кафкуди самимӣ эшонро даъват мекунем. Марҳамат. Маншер хуш омадед. Саломат бошед. Марҳамат. бори дигар дуруд бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радио вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Агар шумо, фарзанди шумо ё набераи шумо ё шогирди шумо дорои истеъдоди фавқулода дар кадом намуди ҳунар набошад, дошта бошед, пас метавонед ба рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд дар фейсбук ва дар инстаграм албатта ҷойгир карда шудааст, дархости худро гузоред. мо кӯшиш мекунем дар навбати худ барномаи ҷолибро баҳри бинандагон албатта пешниҳод кунем. аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ шуморо ба барномаи дурахшон хушомадед мегӯям ва имрӯз мехостам барои бинандагони азиз худро муаррифӣ кунед ва дорои кадом қобилият истеъдод ҳастед. Саломат бошед, сарбаланд бошед. Худро шинос мекунам. Манучер ҳастам, Мирсаидов, донишҷӯи курси чоруми Академияи доракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин дар баробари ин корманди Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин роҳбарии маҳфили ватанпарварро дар назди дастгоҳи марказии Кумитаи кор бо ҷавонон дар уҳда дорам. оиди барномаи дурахшон бисёр тамошо мекардам, чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бошад, чӣ дар худи телевизиони Суғд бошад, тамошо мекардам, ҳавас пайдо кардам. медидам ҷавонон пайваста иштирок мекарданд, худро муаррифӣ мекардам. як рӯз менишастам ва гуфтам чаро ман иштирок накунам? якон ҷои камбудӣ надорам. албатта, чаро не. ва мақсад гузоштем ва ба шумо тамос баромардем ва имрӯз дар ҳамин толор бо шумо суҳбат дорам. хеле шод ҳастам. офарин, аҳсан мегӯям, хуш омадед. хаста нашудед? роҳ тӯлонӣ набуд? ҳоло рост ба ин ҷо омадед ва мо шуморо албатта ба студия даровардем ва ҳоло сабт рафта истодааст. хаста нашудед? рости гап, дар ин сину сол, дар ин ҷавонӣ хаста шуда мегӯям камтар айб мешавад. хатогӣ мешавад. ҳамун дар сини соле ҳастем ки бояд ҳамун энерҷие ки дорем, потенсиале ки дорем бояд нишон бидем. қуввае ки дорем, бале. албатта. хуб, бори дигар хуш омадед. имрӯз манучерро чӣ гуна муаррифӣ кунем барои бинандагони азиз? ҳар нафаре ки иштирок мекунад, мо қобилияту истеъдодашро барои бинандагони азиз мегӯем. манучер дорои чӣ истеъдод аст? манучер гӯем, осонтар гӯем ки як фаъол ҷавон аст. мехоҳад ки саҳми хурде бошад, ҳам барои ободии ин давлату миллат гузошта бошад. ҳаракат мекунам дар ҳама самтҳо, дар ҳама ҷанбаҳо камтар худро нишон бидиҳам. аз ҳар як самт чизе ба худ гирифта бошам. худро дар ҳар гуна самтҳо санҷидам, чӣ шеърнависӣ бошад, чӣ қироати шеър бошад, чӣ барандагӣ бошад, чӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ бошад, чӣ дар самти илм бошад, чӣ дар самти варзиш бошад. ҳаракат мекунам камтар ба худ чизе бигирам ва камтар бошад ҳам муваффақ шавам. оғоз мекунем. ба ягон олимпиада иштирок кардагӣ ҳаст? олимпиадаи мактабӣ фарз кардем. аз давраҳои мактабхон будем. бисёртар шавқи баланд ба фани география доштем. аз синфи шашӣ агар хато накунам, пайваста ба олимпиадаҳои ноҳиявӣ мерафтем, вилояти ва соли ҷумҳуриявӣ албатта. ва соли 2020-21 ба мо муассар гардид ки дар олимпиадаи давраи ҷумҳуриявӣ аз фани география ҳам дар соли 2020 ҳам дар соли 2021 сазовори ҷои сеюм гардем. ҳоло ҳаст ана ҳамон медале ки дар ҳамон давраҳо гирифта будем, ана ҳамин медал аст, медали биринҷи. бисёр барои шумо қимат аст ин медалҳо. албатта. аз шумораи ин медалҳо ҳам зиёд аст. ин медалҳо шояд аз олимпиадаҳо бошад ва баъдан аз дар ҷодаи варзиш ҳам машғул мешавед? каму беш дар хурдсолӣ машқ мекардем бо карате до. синфи 7 будем, 8 будем, як сол машқ карда будем. дорем медалҳо дорем. хуб, ҳозир ҳунаре ки истеъдоде ки шумо нав оғоз кардед барои сайқал доданаш, ин кадом ҳунар аст ё кадом касб аст ё кадом илм аст? бисёртар ҳозир мехоҳам
дар самти ба барандагӣ муваффақ шавам. Ровигӣ албатта. Чӣ дар самти телевизион бошад, чӣ дар самти ҳамон баромадҳои сиёсӣ мешавад. вақте ба барнома соаташро ҳамроҳ муайян кардем, ман ба шумо гуфтам шумо соати фалон омада метавонед ва шумо гуфтед не, маро ба гвардияи миллӣ ба ҳайси баранда даъват кардам. биёд як лаҳза ҳаминро гӯед. Санаи 21 дар гвардияи миллӣ бахшида ба 30-солагии гвардияи миллӣ як чорабинии дар сатҳи баланд доштем бо раёсати тарбияи ватандӯстӣ дастгоҳи марказии кумитаи кор бо ҷавонон. Сардори мо буданд Маҳмудзода Нусратулло. Бо ҳамроҳии он шахс як зиёда аз 500 нафар сарбозу афсар иштирок доштанд. Паради ҳарбӣ шуд ва дар онҷо камтар ровигӣ кардем, кушода эълон кардем, тӯҳфаҳоро ба сарбозон додем. Як мусобиқаи варзишӣ дар қисмати ҳарбии. офарин, аҳсан мегӯям. хоб баъдан аз лиҳози илмӣ гӯем чи инҷо шаҳодатномаҳоро бо худ овардед. Шаҳодатномаро ин диплом барои чи аст? Дипломи зерин ана ҳамин сол дастоварди соли ҳамид, яъне соли 2025 мебошад. Яъне соли 2024 ва 25 ҳаракат кардам, донишҷӯ ҳастам, дар озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯи сол ширкат варзам. Мутаассифона соли 2024 ба ман муяссар нашуд ки соҳиби мақом шавам. офарин. камтар роҳ афтода шудем ва дар болои худ як сол кор кардем ва имсол номи донишҷӯи сол, номи пуршарафи донишҷӯи сол ба мо насиб гашт. аҳсан бинандагони азиз, ман итминони комил дорам ки манчерҷон албатта ин гуна шаҳодатномаҳо зиёд мешавад ва инҷо боз як барандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли таҳсилӣ 2021-2022 яъне гирандаи стипендия ҳам будед. Албатта 3 карата гирандаи стипендияи президенти, офарин. 2 карата дар давраи хонандагӣ ва ана ҳамин сол сазовор гаштам ба номи гирандаи стипендияи президенти дар соли 2024-25. Як соли пурра гирандаи стипендияи президенти будем. Яъне аз тамоми дастгирӣ ва ғамхориҳои худи пешвои муаззами миллат, падаронаи пешвои муаззами миллат истифода мебарем. Чунин шароитҳо дар имрӯзҳо хеле бисёранд нисбати ҷавонон. Чӣ стипендия бошад, чӣ квотаи президентӣ бошад, нисбати мо ҷавонон дастгириҳо бисёр аст. Ба тамоми дастовардҳо муяссар мегардем. офарин, аҳсан мегӯям. хоб, кадом вақт гуфта метавонем ки манӯчер ба ягон дастоварди бузург ноил гардид ва имрӯз ҳамчун як ҷавони фаъол аст? Кадом вақт шумо чӣ бояд кунед ки имрӯз ватандӯст бошед? Имрӯз чӣ бояд кунед ки ба қадри ана ҳамин меҳану ватан бирасед? Кадом вақт мо мегӯем ки манӯчер тавонист ҷавони ватандӯст шуд? Кадом вақт метавонем? То он даме ки ана ҳамин хун дар раг дорам, ҷон дар тан дорам, ҳаракат мекунам барои ин ватан, барои ин миллат як кори хубе карда бошам. То он даме ки ҳастам дар ҳаёт, ҳаракат мекунам худро аз ягон ҷабҳа нишон диҳам. ана ҳамон меҳре ки дар дил дорам нисбати ватан дар сухан не балки дар амал татбиқ карда бошам. Мегӯям ҳеҷ гоҳ то он даме ки ҳастам кӯшиш мекунам ки ватандӯстор будани худро исбот кунам. офарин, аҳсан мегӯям. беҳтарин хислат. чун гуфтед ровигиро дӯст медорам, 4 мисра аз кадом шоир набошад қироати шеър пешниҳод кунем. шеър бисёр ба худатон бояд писанд бошад. бигзор ватандӯстона бошад, бигзор барои модар бошад, барои азизтарин чизҳо бигӯед. яъне ки шумо лаёқати шеърнависӣ эҷод кардан. офарин. дар ин ҷода устод ки аст? устод надорам. худомӯз ҳастед? худомӯз ҳастам. ман тавсия медодам бо устодони касбӣ албатта ҳамсӯҳбат шавед, мактабашонро омӯзед, барои он ки ҳеҷ инсон пеши худ чизе нашуд. با استاد باید قدم زنیم. آفرین. به هر بابت خودآموز باشید هم قرائت کنید. مرحمت. برخیزید نسل جوان. سرجم و یک رنگ باشیم. وارثان آل سامان بهر صلح این وطن باشیم. هر پارچه زمینی من ز اجدادان بود میراث. برای حفظ این میهن بگذار که در کفن باشیم. دیار ارجمندی ما امروز خیلی شکوفان گشت. مثالی بلبلی گویا خوشخوان در این چمن باشیم. منوچهری عزیز گفتا بر جوانان روزی دل را بیا دوست و رفیق من امروز یک جا با هم باشیم. من روزی یک جا با هم باشیم. خب تاجیکستان رو آباد کنیم. خب شماره شعرها چقدر شده است در مجموع؟ چند عدد؟ از 20 عدد گذشته است. خودآموز هستم. در وقت‌های بیکاری کم کم وقتی که الهام میآید
ایجاد میکنه. من پیشنهاد میکردم که بسیار نفرها شماره شعرهایشان 15-20 عدد شود الکی یک مجموعه کتابچه میکنن، کتابی خردک آماده میکنن، با یگان استاد همصحبت شوید، شاگرد شوید و یک مجموعه کتاب هم به چاپ رسانید، بسیار عالی میشود، خوب میشود. این یک پیشنهاد. آفرین، احسن میگم. خب اینجا بسیار جایزه و بینندگان عزیز بسیار جایزه و البته سپاسنامه، افتخارنامه به برنامه آوردید. من از کارگردان خواهش میکردم که البته جایزه های شما رو برای بینندگان عزیز پیشنهاد کنند، نشون دهیم و بیاید آغاز میکنیم از این دستاوردهایی که شما به برنامه آوردید. این کی بود و در کجا؟ 11 و 16 августи соли ҷорӣ, яъне 5 рӯз пеш сафар доштем ба ҳамсояи кишвар, яъне Узбекистон. як форуми сатҳи байналмилалӣ буд дар самти экология ва туризм. ширкат варзидем, аз номи давлат, аз номи Тоҷикистон баромад кардем дар саҳнаи байналмилалӣ. аввалин бор бо забони русӣ баромад кардам, рости гап. ва дар ҷанбас барои иштироки фаъолона барои делегатсияи Тоҷикистон сертификатҳо тақдим кардам. آفرین اصلا بسیار صمیمی استقبال گرفتند و این روابط‌های دو جانبه البته ادامه دارد، هم از جانب جمهوری تاجیکستان و هم جمهوری ازبکستان. آنها نیز به تاجیکستان میآیند و ما نیز آنها را مهمانداری میکنیم. همین گونه اصلا میگم. و این افتخارنامه چی است؟ با ازمون به فکرم ترنم وطن هم شرکت ورزیدگی هستید. مرحبا. چون که شما میدونید سالهای اخیر در شبکه اجتماعی فیسبوک озмуни ҷумҳуриявии онлайни яъне тараннуми ватан баргузор шуда истодааст ки қисми хеле зиёди шаҳрвандонро дар бар мегирад ва дар давраи якум ва дуюм иштирок кардем. хушбахтона соҳиби ҷоизаи ҷои ифтихорӣ гашта будем, ҳам дар давраи якум, ҳам дар давраи дуюм. яъне ин ифтихорнома низ аз ҳамон аст. албатта. офарин, аҳсан мегам. ва дар он ҷо шумо чиро пешниҳод кардед дар озмун? яъне дар озмуни ҷумҳуриявии онлайни тараннуми ватан дар даври якум ва дуюм, якум хай таҷриба надоштем, давраи дуюм шеъри тоҷикам, ман тоҷикамро қироат кардем дар 7 ноҳия, 7 мавзеи зебои кишварамон, чӣ дар табиати кушод бошад, чӣ дар назди ҳамун биноҳо бошад, ҳам дар шаҳри хуҷанд, ҳам дар шаҳри душанбе, ҳам дар шаҳри Систон буд, варзо буд. хостем ҳамун табиати зебои Тоҷикистонро бо тариқи шеър, бо фарҳанги ҳамин миллӣ, бо либоси миллии тоҷикона нишон дем. хушбахтона наворе ки омода кардем, зиёда аз 2 дақиқа буд, зиёда аз 70 000 бинанда онро тамошо кард. ки ин бисёр зиёд аст. офарин, аҳсан. шумо имрӯз дар факултет таҳсил мекунед, дар донишгоҳ таҳсил мекунед. оянда кӣ шуда мехоҳед? худро дар кадом вазифа дида мехоҳед? дар факултети идоракунии давлатӣ мехонам, ихтисосим идораи давлатӣ аст. яъне мехоҳам дар оянда ҳамчун хизматчии давлатӣ барои ватан хизмат кардан. дар кавм самте набошад, ҳаракат мекунам, муваффақ бошам, кор кунам дар ҳамон ҷода, дар ҳамон самт ва чизе барои миллат гузошта бошам. ман боварӣ дорам ки танҳо мисалан бисёр нафарҳо мегӯянд ман бояд дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ кор кунам, дар ҳукумат кор кунам мегӯянд. лекин ман мешуморам ки агар ту мисол корманди идораи барқ ҳам бошӣ, баҳри ободии диёр метавонӣ бо як амали хубат саҳмгузор бошӣ, ё ки табиб бошӣ, ё ки сохтмончӣ бошӣ. ин муҳим нест ки танҳо дар ягон мақомоти болоӣ кор кунӣ. ва ман фикр мекунам ки ҳар нафаре ки соҳиби касб аст, бояд ҳамон касбашро ки имрӯз насиб гардидааст барои худаш бо заҳматҳои худаш эҳтиром кунад ва агар ана ҳамон рисолаташро, касбашро 100% иҷро кунад, ана ҳамон аст барои ватан саҳмгузорӣ. хуб, аҳсан мегӯям, имрӯз вазифаи шумо дар кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки фаъолият мебаред, аслан вазифаи шумо аз чӣ иборат аст ҳамчун корманд? яъне ҳоло мо дар раёсати тарбияи ватандӯстӣ фаъолият мекунем. чунон ки гуфта гузаштам, дар уҳдаи худ роҳбарии маҳфили ватанпарварро дорем. бале. бо роҳбарии ман маҳфили ватанпарвар фаъолияти худро соли 2025 шурӯъ кард. лекин нав шурӯъ кард. нав аст. дар моҳи феврал оғоз кардем дар ҳайати ҳамун 40 ҷавони фаъол дорои дастовард дошта. яъне маҳфил яке аз 15 маҳфили доимавалкунанда дорад, айни ҳол кумитаи кор бо ҷавонон ва яке аз онҳо маҳфили ватанпарвар аст. яъне ватанпарвар, парваридани меҳри ватан,
дар қалби дар ҳар як нафар, чӣ кӯдак бошад, чӣ ҷавон бошад, чӣ калонсол бошад, дар меҳри ана ҳамон шахс парваридани меҳри ватан. Мақсади асосии мо ҳамин аст. яъне имрӯз мо тарғиб кунем ҳисси ватандӯстиро дар байни шаҳрвандон. имрӯз мо нишон битем ва савол пайдо мешавад, чӣ гуна шумо ҷавононро ҷалб мекунед, чӣ гуна шумо таваҷҷӯҳи дигаронро ҷалб мекунед. мо хостем бо ёрии ана ҳамон технологияи замонавӣ, яъне шабакаҳои иҷтимоӣ ҳама истифода мебарад. бале вале мутаассифона имрӯз мебинем баъзе ҷавонон нодуруст истифода мебарад, вақти худро сарф мекунанд ба чизҳои ба чизи нолозим. ва мо хостем ана ҳамон семинаре ки мегзаронем, форуме ки мегзаронем, ягон ҷаласа ё ягон машқи пагорӯзие мегзаронем, бо ёрии ана ҳамон монтажҳои замонавӣ нишон битем барои ҷавон. вақте ки ҷавон мебинад дар инстаграм аст, фейсбук аст, як гурӯҳи ҷавонон кор кесанд ё ки ҳастанд, одамои бо костюм, ба чӣ машғул ҳастанд, камтар шавқ пайдо мекунад, медарояд. вақте ки шинос мешавад, ба пуррагӣ тамошо мекунад. вақте ки тамошо мекунад, аз рӯи инстаграм ба мо менависад ки ҳастен, чӣ гуна фаъолият мекунед, оё мо имконият дорем бо шумо ҳамроҳ шавем, яъне ки шомил шавам ба гурӯҳи шумо. албатта дар зери ана ҳамин стратегия мо тавонистем ки дар нимсолаи дуюм аз сентябр сар мешавад, аъзоёни худро ба 300 нафар расонем, аз 40 нафар ба 300 нафар дар мобайни 6 моҳ. яъне ки агар давоми 1 сол, агар 2 сол танҳо диққататонро ба ана ҳамин барнома равона кунед, шумораи ҳазорҳо зиёд мардумро шумо ҷалб карда мақсад дорем. як ши ба ёдам зад, иброз мекунам. Кайковуз 10 аср пеш як сухани хуб гуфтааст. мегӯяд агар гӯе ки битвонам қадам дар неҳ ки битвонӣ, агар гӯе ки натвонам бирав биншин ки натвонӣ. Кайковуз мегӯяд 10 аср пеш ва ана ҳамин чиро шиёри ҳаёти худам гирифтам. ман метавонам, чаро намешавад. мебинам давлатҳои хориҷаро, мисол дар Узбекистон ҳаст, гурӯҳи ҷавонони ташаббускор кор мекунанд, фаъолият мекунанд, гурӯҳи зиёди ҷавононро диққати онҳоро ҷалб мекунанд. чаро мо имрӯз натонем? ягон камбудӣ надорем. тамоми дастгириҳо ҳаст, тамоми таваҷҷӯҳ ҳаст. нафаре дар кор ки ҳамин чиро оғоз кунад. камари ҳиммат банданду ҳамин корро ташкил. имрӯз бахусус сиёсати ҷавонпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ман пурсидан ҳастам. чӣ гуна бархурдор ҳастед ва имрӯз нисбати ҷавонон то чӣ андоза дастгирӣ мекунанд? ба фикри шумо ҳамчун ҷавони муваффақе ки имрӯз то ин сатҳ расидед, фикратон чӣ гуна аст? ақидатон чӣ гуна аст? оид ба дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгириҳои худи пешвои муаззами миллат, пешвои ҷавонпарвари миллат сухан кунем. аз даврое ки соҳиби истиқлол гаштем, пешвои муаззами миллат нисбати мо як таваҷҷӯҳ зоҳир кардан. ана ҳамин таваҷҷӯҳ зоҳир кардани пешвои муаззами миллат нисбати мо ҷавонон худи ана ҳамин як дастгирии калон буд аз ҳамон давра, яъне ташкил шудани ташкилоти ҷамъияти иттифоқи ҷавонон, баъди ӯ қабул намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон соли 2004, пеш аз ӯ таъсис ёфтани як ниҳоди алоҳидае ки тамоми фаъолияти ҷавононро ба танзим меравад, яъне кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис меёбад. то соли 2016 фаъолият мекунад ва баъди ӯ сайёҳӣ ҷудо мешавад. шумо ки медонед, таъсис ёфтани квотаҳои президентӣ, таъсис ёфтани ҷоизаи Исмоили Сомонӣ барои олимони ҷавон соли 1998, ана ҳамин тамоми дастгириҳо, тамоми ҳамон имкониятҳо нисбати мо ҷавонон буд. ва гуфтам метавонем ки озмунҳои Тоҷикистон ватани албатта фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, албатта ки ин озмун барои дастгирии кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва қишри ҷудонашавандаи ҷомеа, тамоми мардум албатта. ва ба ягон ҳамин озмун ширкат варзидагӣ ҳастед? албатта. ба кадом озмун? иштирокчии даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз бахши география ҳастам. соҳиби ҷои чанд? ҷо нагаштем дар вилоят, дар ноҳия гирифтагем ҷои 2, 3. дар вилоят нашуд. не ки дар болои худам кор карда истодам, месупорам. ният ҳаст ки ният ҳаст, албатта ҳаст. дар кадом бахшаш бахусус? география. дар бахши география. хуб, аз география ягон воқеаи аҷиб гӯед. чун имрӯз шумо география ки нафаре ки медонад бояд кураи замин, табиат, ҳаёт, зиндагии мавҷудоти инсонро бидонад. медонед ки албедо чист? мисол марама албедо нури офтоб медонем, дар муддати 7-8 сония ба рӯи замин меояд ва як ҳодисаи ғайри аҷоиб, ғайриоддие ҳаст дар кураи замин, ном дорад албедо. яъне қитъаҳои Арктика ва Антарктидаро медонед, яъне яхпӯш ҳастанд.
вақте ки нури офтоб мегардад онҳо 80-90% нури офтобро инъикос мекунанд. Шаб агар дия бошид ҳудиса ғайри оддӣ дар қутбҳо. Ана ҳамун инъикос додани нури рӯшноиро яхҳо албедо меноманд дар илм. як воқеъ аҷиб аст. хоб имрӯз беҳтарин масалан шиёре ки барои худатон дар ватансозиву ватандӯстӣ ифшо кардаеду шиёри зиндагии худ мешуморед чӣ ҳастин? шиёри зиндагӣ оиди ватандӯстӣ бошад. муҳаммад ғоиб як мисраи хеле аҷоиб дорад, ба ман хеле писанд аст. дар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тараннуми ватан бо ҳамин мисраҳо оғоз карда будам. яъне мегӯяд: ватан мегӯям аз рӯзе ки ман фаҳми сухан дорам, сухан мегӯям аз рӯзе ки ман меҳри ватан дорам. яъне ана ҳамун меҳри ватане ки дорам аз рӯзе ки таваллуд шудам дар дил дорам мегӯяд. ва аз рӯзе ки ман меҳри ватан доштам сухан кардам ва аз он рӯзе ки ман сухан мекунам меҳри ватан дорам мегӯяд. хело писанд дӯст медорам. то чӣ андоза тоҷикистонро дӯст медоред? андоза надорад. агар гӯем ки ана ҳамин кайҳон беинтиҳо аст, меҳри ман нисбати ватан аз ӯ зиёдтар дӯст медорам. офарин, аҳсан мегӯям. ва имрӯз ба фикри шумо ҳамтун ҷавони муваффақ барои ҷавонон чӣ бояд кунанд ки имрӯз ватандӯст бошанд? чӣ бояд кунанд ки масалан бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ раванд ки имрӯз дар қисмҳои ҳарбӣ ба онҳо масалан тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст? чӣ мегӯед нисбати ана ҳамин чиз? пеш аз ҳама ҳар як ҷавон бояд имрӯз шукргузор бошад. нигоҳ кунед, як бор таваҷҷӯҳ мекунем ба 30 сол пешинаву имрӯза. чӣ дар самти илм, чӣ дар самти варзиш, чӣ дар самти тамоми самтҳои ҷамъиятӣ бигӯем, фарқият аз замин то осмон мебошад. шукри бе андоза ки имрӯз осмон мусаффо, дастархонамо пур аз нозу неъмат, тинҷуву оромӣ аст. тамоми шароит барои мо ҳаст. яъне ватан, ватани мо тоҷикистони азиз тамоми ҳастиро ба мо бахшид. ва чаро имрӯз мо ҳамин 2 соли ҳаёти худро набахшем барои ҳамон ҳимоя? бояд мо тамоми ҳастии худро, тамоми умри худро бахшем дое ки ана ҳамин сарзамин, ана ҳамин меҳан чунин тинҷу ором, осмонаш софу мусаффо боқӣ бимонад. бояд дарк кунад ана ҳамон масъулияти баланде ки имрӯз мо дар назди ватан, модар, дар назди тамоми халқи тоҷик дорем. имрӯз ҳар як ҷавон имрӯз бояд хуб дарк кунад. бале. байни ин қадар ҷоизаҳое ки зиёд доред бо худ овардед, ба шумо наздиктару бо арақи ҷабин ба даст овардаатон кадом аст? ана ҳамин мебошад. намегӯям чаро, мегӯям чаро. аз соли 2018 бо волонтёрӣ машғулам. таҷрибаи 7 сола дорам. дар видеоролико бисёр таъкид кардам ки 7 сол боз волонтёрӣ мекунам. соли 2024 арзандаи ана ҳамин номи беҳтарин волонтёри сол дар соли 2024 гаштам. яъне дар зери заҳмату талошҳои чандин сола меистад. бисёр қадар ҳамашро дӯст медорам, вале боқадртар ҳамин мебошад. аҳсан мегӯем. яъне ки чӣ бояд мекардед ки ба ана ҳамин муваффақият ноил гардед, соҳиби ҳамин ҷоиза бошад? чӣ мекардед шумо? чиро иҷро мекардед? ягон нишондиҳандаи махсус буд? нишондиҳанда набуд. чӣ кор мекардед? мисол волонтёрӣ мегӯем, ризокорӣ аст. бале. бо хоҳиши худ таърифкунӣ надорад, вале таъкид мекунам, гуфта мегузарам. яъне волонтёрӣ мекардем аз даврое ки мактабхон будем. чӣ як кори ободкорӣ аст, чӣ як кори созандагӣ аст, чӣ аз тарғиби аксия аст, чӣ ягон ҷашн аст, ягон чорабини сатҳи давлатӣ аст, мерафтем волонтёрӣ ёрӣ медодем. саҳматонро мегузоштед? аз сабабе ки дар маҳал фаъолият мекардему аз марказ дуртар будем ва аз он даврае ки донишҷӯии худро сар кардем дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, дар донишгоҳ волонтёрӣ кардам. баъди 1 сол ба худи кумитаи кор бо ҷавонон ба дастгоҳи марказӣ волонтёр гаштем. худи роҳбарият дидан ки ҳаракат мекунем, фаъолият мекунем каму беш ва арзандаи ана ҳамин ном дар соли 2024. офарин, аҳсан мегӯям. хоб имрӯз боз чӣ истеъдод доред? хоб гуфтем шеър эҷод мекунед, лоиқати суханварӣ доред, кам кам ба варзиш машғул мешавед, ҳамзамон ба олимпиадаҳо иштирок кардагӣ ҳастед, ба озмунҳо ширкат барзидагӣ ҳастед. ман мебинам ки унҷо маблағҳои пулӣ ҳам ба даст овардед. ин дар кадом озмуну чорабиниҳо буд? тараннуми ватан ва озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯи сол. донишҷӯи сол ки албатта бо маблағҳои пулӣ низ қадрдонӣ гардида. аҳсан мегӯям. чӣ нақша ҳаст ки бояд манӯчер масалан дар соли 2026 ба нақша гирифтааст ва онро фатҳ кунад? чӣ нақша аст? нақшаи бузург бояд бошад.
пеш аз ҳама арзанда ба номи гирандаи стипендияи раиси шаҳр будан муҳтарам Рустам Эмомалӣ ҳаракат дорам, насиб месупорам ва умед дорем ки мегузарем. ғайр аз ӯ мехоҳам то соли 2026 аъзоини маҳфили ватанпарварро ба беш аз 1000 нафар расонам. беш аз 5000 нафар ниятро калон кунем. офарин, аҳсан. шумо гуфтед имрӯз донишҷӯи академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунед. шарту шароит чӣ гуна аст онҷо? аллакай аз онҷо барои мо иштирок дар барномаи Дурахшон 1-2 нафар омаданд иштирок карданд. албатта шогирдони шумо буданд. марҳамат дар бораи ана ҳама шароит гӯед. беҳтарин донишгоҳ бо тамоми шароитҳо, бо тамоми технологияи замонавӣ ҷиҳозонида шудааст. синфхонаҳо дар сатҳи олӣ ҳар як синфхона тахтаҳои электронӣ ҷиҳозонида шуданд. дарсҳои замонавӣ, омӯзгорони пуртаҷриба, омӯзгорон, доцентону профессорон дарс медиҳанд. мутахассисони ана ҳамин соҳа ва собиқадорони соҳаи хизмати давлатӣ дорем. Он нафароне ки дар гузашта дар ҳамчун як хизматчии сиёсии давлатӣ кор кардан меоянд аз таҷрибаҳои идоракунӣ, аз таҷрибаҳои давлатдории худ ба мо сухан мекунанд. хоб аз чӣ хурсанд мешавед дар зиндагӣ? аз тоҷик буданам. хоб офарин, аҳсан мегӯям. ба анамин ҳунар, истеъдод, пешравии шумо, ба дастовардҳои зиёд ноил гардидани шумо оила чӣ гуна назар доранд, чӣ гуна ифтихор мекунанд? биёд дар бораи ҳамин сухан гӯем. оила яъне як чизе ки муҳими давлат, оила як муҳитест ки агар оила солим бошад, фарзанд солим бошад ва фарзанди солим як давлати солимро албатта саҳмашро гузошта метавонад. ба давлат саҳми босазои худро мегузорад. яъне аз даврое ки хурд будем, падар модар, бобом ва бибиам доим мегуфтанд хон, дар озмунҳо иштирок кун, дар олимпиадаҳо иштирок кун. аз ҳама ҷиҳат чӣ моддӣ бошад, чӣ маънавӣ бошад, дастгирӣ мекарданд, кӯмак мекарданд, тарафдор буданд. ва имрӯз як саҳми хеле бузург доранд. бар тамоми он дастовардҳое ки имрӯз ноил гаштам, тамоми аъзои оилаи ман саҳми арзанда доранд. ба онҳо чӣ мегӯед? ташаккури зиёд дӯстон медорам. офарин, беҳтарин суханҳо. сарзанишро чӣ гуна қабул мекунед? хуб қабул мекунем. агар сарзанише ки далелдор бошад ки шумо воқеан хато кардед, чӣ гуна қабул мекунед? албатта хуб қабул мекунем. бе сарзаниш, бе танқид намешавад. яъне танқид сабабгор мешавад ки инсон ҷои холигии худро пур кунад, худро мукаммал кунад ва боз як қадами устувор ба пеш гузорад. калима пешниҳод мекунам зуд ҷумла созед. парчам. парчам ягона ливоест ки давлати моро дар байни аҳли башар муаррифӣ мекунад. кӯдаке ки имрӯз дар дил меҳри ватанро мепарварад, аз ӯ як шахси барҷаста дар оянда мебарояд. офарин. қалам ягона дӯстест барои ман. вақте ки илҳоми ман меояд, сабабгор мешавад ки дар рӯи варақ фикру хаёл, орзуҳои беғубори худро бинависам. офарин. чашм ягона узви инсоне ки фақат ҳақиқатро мегӯяд, чашми инсон аст. офарин, аҳсан. забон як аслиҳаи боқудраттарини инсон ба ҳисоб меравад. тавассути он метавонед мурдаро зинда кунед, дар маънои маҷозӣ зиндаро мурда. офарин, аҳсан. хоб кӯҳ ғурури тоҷик ба мисли ана ҳамон кӯҳҳои помир аст. сарбафалак, осмонбӯс. хоб осмони мусаффое ки имрӯз давлати мо дорад, як беҳтарин неъмат барои ҳар як инсони комил аст. офарин. тоҷикистон мекунам шукри вақте ки тоҷикистон мегӯем, аз ҳама азизтарин, аз ҳама дӯстдоштатарин бояд як тамоми ана ҳамон бойгарии сарватҳое ки дар рӯи олам аст, дар тоҷикистони мо ҳаст. тоҷикистон як сарзамини биҳиштосо аст. чӣ дар табиат бошад, чӣ дар халқаш бошад, халқи меҳмондӯсти содда, табиати беҳамтое ки
пур аз меваҳои шаҳватбор. шукрона бояд кард ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунем. дурахшон беҳтарин барномае ки то ҳол дидам ва иштирок кардам албатта ин дурахшон мебошад. саломат бошед. барои пешравии ҳамин барнома фикри ақидаи шумо боз чӣ кор кардан мумкин аст ё ки ҳамин формате ки имрӯз дорад барои шумо қонеъкунанда аст? албатта формате ки дорад озод, ба таври озод метавонем ҳам шухиомез сухан кунем, ҳам сиёсӣ, ҳам ҷиддӣ, вале ман мехоҳам ки ҳаракат кунед дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолтар бошед, он наворҳое ки гирифтем тарғиб кунед ва дигар ҷавонон бинанд. ҳамун шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз як механизме аст ки метавонад даҳҳо садҳо ҷавононро ба доми худ бикашад, не ки ба кадом раҳ кашидаино ба маву шумо вобаста аст, чӣ роҳи хуб бошад ва ё чӣ роҳи бад. дар фарҷоми барнома мехостам андешаи шуморо барои ҳам ҷавонон, барои он нафароне ки кулли нафароне ки барномаро тамошо мекунанд гуфта бошед, чӣ дар шакли назм бошад, чӣ дар шакли наср бошад? як сухани хуб дорад Рузвельт Франклин мегӯяд: мо доимо наметавонем ояндаи хубро барои ҷавононамон бисозем, вале мо метавонем ҷавононро тарбия кунем ки ояндаи хубро бисозанд. ҳар яке мову шумо имрӯз яъне ҷавонон дар қатори чунин ҷавонон бошем ки ояндаи хубро офарем. пешвои муаззами миллат таъкид мекунанд ҷавонон қувваи бузург ҳастанд. ҳар давлат дар ҳар давру замон аз ҷавонони худ умеди ояндаи нек мекунад. тамоми қувваи худро ҳарҷ кунем ки арзанда ба нум, арзанда ба ин дастгириҳо бошем, арзанда ба ин умеди нек бошем. ҳаракат кунем, дониш биомӯзем, илм биомӯзем, забон биомӯзем, касб биомӯзем ва баъд метавонем ба қадри ин сарзамин, ба қадри давлату давлатдорӣ, ба қадри оила, ба қадри тинҷуву оромӣ бирасем ва Тоҷикистони азизро дар арсаи байналмилалӣ дар байни тамоми аҳли башар муаррифӣ кунем. ва ақидаи шумо ҷиҳати таҳияи барнома аз ҷониби телевизиони вилояти Суғд дар ҳамкории Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон аст ки имрӯз рисолати ҳизб низ зиндагии шоиста барои мардум аст. чӣ гуфтани аст? ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҳизбест ки барои ҳар як шаҳрванд яъне умед мебахшад ва ҳизбест ки барои тамоми шаҳрвандон, барои мардум як шароити хуб меофарад. барномаи дурахшон беҳтарин барнома аст, беҳтарин идея, беҳтарин ғоя аст. вақте ки бо ҷавононе ки камтар муваффақ ҳастанд, дар байни ҷомеа шинохта ҳастанд суҳбат мекунед, ҳаст ҷавононе ки моро мебинанд дар телевизион, мегӯяд ин шиноси ман аст, чӣ гуна баромадааст, ман ҳам хоҳиш пайдо мекунам иштирок мекунам ва ҷавононе ки ба мисли мо ҳастанд сафи чунин ҷавонон бисёр мегарданд. офарин, аҳсан мегӯям ки вақти хешро дариқ надошта аз рӯҳи дур ба барномаи дурахшон маҳз барои иштирок омадед. аз номи роҳбарияти идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд, кулли кормандон, гурӯҳи эҷодии барномаи дурахшон ҷиҳати иштирокатон дар барномаи дурахшон арзи сипос, миннатдорӣ ва ёдрас мешавем ки бинандагони азиз ба монанди манӯчир ҳар нафаре ки дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода аст метавонад дар барномаи дурахшон ширкат варзад, зеро маҳз барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон барои дастгирии ҷавонон, албатта кӯдакону наврасони соҳиблаёқат таъсис дода шудааст. ҳар нафаре ки дорои истеъдод ва лаёқат аст метавонад ба барномаи дурахшон ширкат варзад, ё ба рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, ё ба шабакаи иҷтимоӣ ки бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм аст, муроҷиат кунед. мо кӯшиш мекунем истеъдод ва маҳорати шуморо баҳри бинандагони азиз пешниҳод кунед. бори дигар хуш омадед ба барномаи дурахшон. барои тамоми кормандони телевизиони вилояти Суғд миннатдории самимонаи худро мерасонам ки саломат бошед. даъват кардан, иштирок варзидем, ба худ як таҷриба гирифтем, ба худ як нерӯи илҳом гирифтем ва боз сабаб шуд, як такон шуд ки боз ҳам дар бораи худ мо кор кунем. ба пеш. аҳсан. хуб, барои шумо манӯчирҷон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ҷоми Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд тақдим мегардам. марҳамат.